ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фармсӯхт корхонаи истеҳсоли дорусозӣ ва маводи тиббӣ ба ҳисоб рафта, аз аввали сол то имрӯз дар ин коргоҳ 250 000 дона ниқоби тиббӣ ва 53 000 дона маҳлули антисептикӣ истеҳсол карда шудааст. маврид ба зикр аст ки самти асосии фаъолияти ин корхона дорусозӣ буда, аз қабили капсулаҳо, доруҳо ва гиёҳҳои шифобахши тоҷикистон бастаҳои бинтӣ ва бастабандии нӯшокиҳоро дар зарфҳо истеҳсол мекунад. яке аз бартариҳои муҳими корхона дар он аст ки доруҳо аз гиёҳҳои шифобахши тоҷикистон тайёр карда мешавад. айни замон бошад масъулини корхона бо мақсади пешгирии паҳншавии ҳар гуна бемориҳои сироятӣ истеҳсоли ниқобҳои тиббӣ ва маҳлули антисептикиро баромодааст ки дар як рӯз ба миқдори 9000 дона ниқоби тиббӣ ва 2500 дона маҳлули антисептикии хушсифат ва ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷорӣ истеҳсол мекунад. соли равон мо бо истеҳсоли ниқобҳои истифодабарашон яккарата шурӯъ кардем ва маҳлулҳои антисептикӣ ки стандарти ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошад, ки таркиби ин маҳлулҳое ки мо истеҳсол менамоем аз спиртҳои эфирии 70% ва равғани пӯйдина боз глитсерин таркибаш иборат мебошад. корхонаи мазкур дар шаҳри Бӯстон аввалин корхонаи истеҳсоли доруҳо ва маводи доруворӣ аз гиёҳҳои шифобахш мебошад ки бо ташаббуси соҳибкорони маҳаллӣ таъсис дода шуда, аз ҳисоби занону бонувони маҳаллӣ дар умум 60 нафар ба ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. ман имрӯз худамро хушбахт меҳисобам, ки дар қатори дигар занон ва бонувони даврони истиқлолият дар ин корхонаи мазкур бо кӯшишу заҳмати тандурустона кор ва фаъолият менамоем ва мо кӯшиш менамоем, ки дар ин корхона саҳми босазои худро гузорем. маҳсулотҳое ки имрӯзҳо дар ин коргоҳ истеҳсол шуда истодааст дар ҳама дорухонаҳо ва хонаинтернатҳои ҷумҳурӣ амалӣ карда мешавад. бо мақсади таъмини амнияти санитарию эпидемиологии аҳолии мамлакат ҳар як сокини кишварро зарур аст ки ба гигиенаи шахсии худу наздикон аҳамияти ҷиддӣ дода, дар тозагиву безараргардонии хонаву маҳаллизист бетарафӣ зоҳир нанамоянд. инчунин ҳар як шахс баъд аз ҳар коре бояддастони худро бо маҳлулҳои безараргардонанда шӯяд, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ низ аз ниқобҳои тиббӣ истифода барад. зеро пешгирӣ намудан аз ҳар гуна бемориҳои сироятӣ саҳмгузорӣ намудан дар солимии ҷомеа маҳсуб меёбад.